ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Auto TV. ирӯз 28 феврали соли 2024. ирӯза наво рости бениҳоят мошинчиҳои фасон чоткара барашон пешниҳод кардем. тамошо кунен, фақат дастгирӣ кунен, ами лайкотона биҷиқен, ами канали мада бачаҳо подписатсия кунен, бовар кунен, наворои чотка мекунам, мошинои тоза навор мекунам. медонем. хай тамошо кунен, маъқул мешавад иншоаллоҳ. барои реклама муроҷиат кунен, хона, замин, мошин, квартира, ами чизе боша мо рекламаш мекунем. да YouTube канал, да TikTok, Instagram, да ҳаракат мекунем, савдо кабутем бача. Майлаш. Хулоса дастгирӣ кунен, да дар комментария найсен. Аз кадом маркаи мошин шумо да маъқулай? мо худо хоҳад пешниҳод мекунем дар навори баъдина аз рӯи комментария навор мекунем. Кадом мошине ки шумо да маъқуле, мо дар навори баъдина мақсад ёфта рекламаш мекунем. Фақат дар канал подписатсия кунен, лайкотона биҷиқен, да навора бо диққат гӯш кунен. навора бо диққат маълумоташа гӯш кунен. кадом мошини маъқулай занг бизанем, барем бихайронаш. ҳамин кор хулоса тамошо. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем, бародари азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания Акай Исломҷон дар городи Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо WhatsApp-и холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам WhatsApp занг бизанен, регистратсия мекунад. дани баъдаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад, Савдо ТВ бо арзон мекунам бачаҳо. марамат занг зада бипурсен, ша кортона осон мекунам. блогер Auto TV якум навора сар мекуна шерои нар. якум мошини мо Opel Astra F ҳастай ки дар кузов хечбек. анак тамошо кунем бачаҳо. чихел тоза фасони хушрӯакай. солаш 1997 сол. ихел навороро мо ҳаракат мекунем, худмон пешниҳод кунем барои тамошобино. солаш 97 сол шаҳри Ваъдада қарор дорад. 34000 сум нархаш пешниҳод шудагай. краскара бинен тоза хушрӯакай. балонҳо тоза, яъне ки дискои фасон заги. салонш ҳам хушрӯ, фасон хушрӯ, тозак, тупчаш падарка бари шумо. газ бензин, мотори 1.6 механикай хулоса. хоб ба фикрам тонировка ҳам задагишан. мошинча мега 100% гаштестем хидмон. мотор, коробка, тонировка 1 сола. ҳуҷҷатош 5 моҳа мега. балонҳо ҳам соз, зур. савдо дар пеши мошин. дӯстони азиз, ами акамон Акай Муҳаммадамин мега WhatsApp шай мега ки ма ягон намуди Toyota ёки Mercedes боша 30000 сум дорум мега. амиша метам касе ки дора дал шиша, яъне ки кредит хати супурдан мегирам мега. касоне ки ҳамин хели вариант хати мошинтона мефурӯшем бачаҳо 30000 сумтон мета. паспортша мета, документаша, ҳуҷҷатоша мета. хулоса касе дора WhatsApp занг бизанен, мошинтона мехара бачаҳо. мумкин 40-45000 боша мегира, 30000 тона мета. занг бизанен писен. мегзарем ба DM мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21 любителои 21 ҳамҷа бошин тамошо кунен. солаш 2007 сол шаҳри Душанбеда қарор дорад. мошинча тоза 14500 сум мега. хай бо савдо ҳам дорад. бензини холӣ, краскаш тоза, фасон хушрӯ. мотор 1 ҳафтай механикай. дискачаҳои фасон, балонҳои чотка. состояние мошин соз, дарунаш тоза. хулоса состояние зури бад. документ дора. рул гидравлика мега. 4 балон нав, аккумулятор нав. сентр замок, электропакет. савдо дар назди мошин. бисёр савол натен гуфтаган. хоҳишай ҳамаи нафарои ки мошин мехарен. мошинчора фақат конкретнича навор мекунам. ами канали Auto TV и телевизиони автомобиле фақат. ами ҷамо фақат чикор мекунем, мошинои чотка навор мекунем ки шуто бачаҳое ки мақсад хайдори конкрет ҳастан, аммо нафаро чикор кунам мошинчона биён бигиранд. хулоса тавсия метем канали моро хидмон фикр мекунем, канал чотка. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. BMW тройка. ака нигоҳ кунем бачаҳо. BMW 3 series. солаш 2003 сол. рақамоша мондем 909, ахираш 814. занг бизадам маслиҳатка бигираш. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 54000 сум нархша меган. бензин холияй. BMW ра сади накни бо дига ҳашер бача. бензин холӣ, моториш 1.8. коробкачаш механика. мошинча тоза, зур, бо савдо ҳам мешавад. дастрост мефурӯшемша бо нархи 54000 сомонӣ. касе ки мехара ҳамон нафаро занг бизанен. худо хоҳад бо камтар суҳбат ҳам мекунем. меган 2003 сол
нашоти нархҳои мошиное ки мо навор мекунем дӯстон, нашоти нархи навои ҳамашон ҳамин рақамҳои худошонда занг бизаненда, яъне ки маслиҳат кунен кадомаш маъқул боша бигирен. аввал занг занен ки ҳамин кор мекунанд, аммо наворошон ҳамин яъне ки номерошон кор мекунанд, не чунки бисёро савдо мекунанд, кишта мемонанд шутоби ғам монатан гуфта. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Volkswagen Golf астае ки ба хотири любителиҳои худаш буд. 1998 солай, ака нигоҳ кун мошинчара. Мошинча тоза. дар шаҳри Душанбе қарор дорад, 23500 сомонӣ фурӯхта мешавад. касоне ки любители конкретни ҳастен, ҳамон нафаро зангават кунен. гази бензин қатъи кор мекунад, мегӯяд соҳиби ҳамин Volkswagen Golf. дискҳои фасон дорад. краскаш ака то ҷое ки мада маълумот расид, сарапина гуфтани гап нестай. нигоҳ кунед ихтом. моторша 1.6 меган механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. бачаҳои азиз, ай ҳаматон як савол. ҳамин каналда мошинои арзоне ки мақсад фақат ремонт мекунен, ё ин ки арзонтара ка ҳамин 15000 поён, ҳаминошон навор кунем, ё ки ҳамин 15000 сум болое ки состоянияшон чоткай то зайқ шаванд, кадомоша навор кунем. шумо ҳатман дар комментар нависен ки ин хел мошина навор кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. лайки чандима зада бошед, дар комментария ҳатман навис шербача ки мо бифаҳмем. Toyota Corolla любителош ҳамҷа боша, агар дастура бардорем. Солиш 2011 солай, шаҳри Душанбе мерем, 75000 сум нархаш. Ана ки маълумотро гӯш кунед. Toyota Corolla 2011 сол, рақамҳои 900 41 47 74 барои маълумоти муфассал гирифтан. Хоб, шаҳри Душанбе 75000 сомонӣ. Бензин, газ, мотор 1.8 автоматика. автоматика. СК американка 2011 сол, як сола ҳуҷҷат дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сум. ай бо кам суҳбатам дорад дӯстон. пул лозим арзон намешавад, беҳуда занг назанен. хоб, маълумотҳои пурраш, нашоти ҳамин мошин, рақамҳои 900 занг бизанеда маслиҳат кунед. мегзарем ба шашум мошинчаи фурӯшӣ бародар азиз. Opel Vectra B дути ҳастае ки солиш 1999 ҳастай. Душанбеда қарор дорад, шаҳри Душанбе. 36000 сомонӣ мега. бензини холӣ, мотор 1.6 механика. Opel Vectra объёмни, мотор 1.6 16 клапана. мошин мега 100 акай. хулоса 100%. ҳуҷҷатош 1 сола. хоб, краска задан дар кор тамом мега. амиқа дефектча гуфтан. хой бо худотон бочаҳо занг бизанен, маслиҳат кунен, балоносоз. хоб, состояние мошин хулосаи гап зурай. занг биза, маслиҳат ки 36000 сум мега, бо савдо ҳам дорад. фақат бачаҳо беҳуда занг назаненда. касоне ки мошинотонро реклама мекунен, сум метен реклама мекунен, аммо нафарое ки мега ака мошинта пага меом мегирам, гӯш кунем бо диққат. залогтона бигирен, чунки шуморо ба мед мекуна, неки намия бигираш. ира фуромӯш накунед шер бачаҳо. ҳафтум мошинчаи фурӯшӣ дар канали Auto TV. Opel Astra G ҳастае ки солиш 2002 сол. мошин дар шаҳри Душанбе 65000 сомонӣ, дар кузови хэтчбек. газ плюс бензин, мотор 1.6 коробкаш механика. танировка дора надора, маълумотша рустӣ нагирифтем. балонош навай мега. ягон минус надора, балоно нав. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ай салон тоза, латтай, кожа нестай неки. 65000 мега. может бит савдои хубам бикунам. нашоти аккумулятораш гуфтагӣ неста, навай кунай. документоша ака чанқа монданша гуфтагӣ нестан дӯстон. чизе ки откритай ҳамошама гап мезанем шумода. 2002 сол будай, шаҳри Душанбеда. занг бизада маслиҳат ка бо муомила ҳам камбеш мумкин бикунад ҳамроҳи шумо. нашоти нархошон зангават карда мошинчае ки маъқул астай, ҳамин мошинчаро бигирем дӯстон азиз. бо диққат гӯшидак. номерои ма барои реклама кардани мошино, заминҳо, хонаҳои шумо 931 07 99 90 ватсапи маай.
ами чизе боша бачо рӯи кине ма дар канали Саудо ТВ, канали Авто ТВ ду канал дорам. Яч қариб 22000 PUBG я тага асасай, қариб 10000 TikTok, Instagram дорем. Хулоса ами мошин хонатона ҳаракат мекунем, савдо ка бигзаронем битем бачо. Фаҳмидем? Лайкора бизанен. Хай то навори баъда хатам фикр.